Салом алейкум ватонони азиз, номи ман аю. Салом алейкум мардими тоҷик. Бас аз имрӯз хаб кардан историяи мора, культураи мора, президенти азизи мора пазисан. Муҳаммад Иқбол, агар ту мана бишнавӣ, дама туф кардагим дар отчествоита. Марамат, ман мебурам хати ту прямой эфир. Ман мебурам хати ту рӯ па рӯ гап мезанам. Ту агар се саволи мара ҷавоб бидӣ, ман ҳазоро саволи тура ҷавоб медам. Ман рӯма махон намекунам. Ман як шери тоҷик, як ҷавони тоҷик рӯ па рӯ хати мебурам гап мезанам. Дар любой сайти интернети. Илтимос. Ман як юрист гуфтесам тура ки агар натарсӣ, марҳамат. Мардумое ки бесавода ҷамъ мекунӣ, хатишон гап мезанӣ, биё хати одами басавод бубуро, биё хати тоҷики тоза бубуро. ҳамватанони азиз, дар ки ҷое бошед набошед, дар ёди ватан бошед. Зинда бошед ҳамватанони азиз.